кӯмака дар бораи авфи маҳбасон видео кунед. зана ба ду кӯдакаш гири чихел бачаҳоша дар номи хидмат мекунад. бачаҳои мо омадан через Қирғизистон якум давид мурданак задияншон сарурушон синьяк шидагӣ. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. видеои имрӯзаи мо ахбороти нав оиди оқибати ҷанг дар сарҳади Тоҷикистон бо Қирғизистон ва баъдан дар идомаи мавзӯъ комментарияҳое ки равон кардагиен, саволҳое ки равон кардагӣ ҳастен, ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат то охири навора тамошо кунед. оқибатҳои ҷанг дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон. мақомоти Қирғизистон гуфтанд ки дар натиҷаи даргириҳои рӯзҳои 28 ва 29 апрел 78 хона дар вилояти Боткан осеб диданд. яъне ки дар муноқишае ки ҳамун рӯзҳои аввал ба вуқӯъ омадагӣ буд 28 ва 29 апрел дар Қирғизистон Ботканда 78 хона оташ задагӣ ва хароб гардидагианд. ва айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон чанд хонаҳо осеб дидагӣ ҳастанд ё ки осеб дидагӣ нестанд, расман нашр шидагӣ нестай бародарони азиз, вале аз гуфтаи бархе аз ҳамин хабарнигорҳо дар Чоркӯҳ на камтар аз 20 хонаҳо ва дар роҳҳо мошинҳои сӯхтагӣ ба назар расидагӣ ҳастанд. ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷа муроҷиат кунед. ва агар оиди масъала ягон ахборотҳои нав мо дастрас кардем, пешниҳоди шумо мегардонем. акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. тоҷикбача нависад: салому алайкум ака, ман 4 кӯдак дорам, ҳамашда билет пурра мегирам барои овардан Россия, калониш синфи 1. бародари азиз аллакай аз 3 солагӣ барои кӯдак чипта харидорӣ мекунен ва 50% маблағша пардохт мекунен. Ёқубов Муроҷон нависад: ассалому алайкум бародар Сорбон, аз номи кулли мардуми Ворух миннатдории мо мардуми Ворухро ба ҳама он бародароне ки аз ҳар гӯшаи ватан моро дастгирӣ карданд бирасон бародар. илтимос ҳамин комментарияи мара хон. миннатдории мардуми Ворух кинай бародармон дар комментария нависад ба ҳама нафарҳое ки аз ҳар гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон ё дар муҳоҷират қарор доштану суханҳо мегуфтану дилбардорӣ мекардан ё бо тариқи наворҳо дастгирӣ мекардан халқи Воруха. миннатдории халқи Ворух ба ҳамаи ана ҳамон шахсиятҳо ва бигзор худованд миллати тоҷик ҳамеша сарҷам ва дастгири якдигараш бошанд. студия ТВ нависад: ассалому алайкум ака, дар бораи авфи маҳбасон видео кунед. дар бораи авф айни ҳол ягон маълумот нест. агар ки ягон чи пешниҳод шуд, ягон маълумот дақиқ шид, баъд мо видео мекунем ба шумо мефаҳмонем. Магомед нависад: салом акаи Сорбон, саюм видеотайм менависонам, билет ба Беларусия мефурӯшам, барои Москва рафтан ҳамин хел ростае мешав рафта бе ягон проблема? бо пешакӣ раҳмат. бародари азиз, давлатҳое ки 2 моҳ ё ки 1 моҳ пеш боз дар дохили хичон маҳдудиятҳо ворид кардан ва чандин парвозҳоро дар уҷа манъ гардонидан, оиди ҳамин давлатҳо ман ягон таи шумо да совет дода наметавонам ва советам наметавонам, чунки Беларусия расман ба ҳама эълон кард ки баъзе аз маҳдудиятҳо бо асари нав ворид карда шидагӣ ва баъд аз ин бо баҳри мигрантҳо як пешниҳоди дигар кард, як чиза хотиррасон кард бигем баҳри мигрантҳо. гуфт агар ҳар мигранте ки ба воситаи Беларусия марза ғайриқонунӣ убур мекуна мегзара ё ки дар давраи ҳамин маҳдудиятҳо ворид мешава ва ба Москва сафар карданияй вая метавонанд ки дар Федератсияи Россия ҷаримаи калонш кунанд ё ки депортатсияш кунанд.
барои ин гуна амала ба вуҷуд оварданаш. Вале бо аз тарафи дигар бигирем, ҳастанд нафарҳое ки ба воситаи Беларусия, ман намедонам ягон шиносошон қатӣ мераванд ё ки ягон кас дастгиришон мекунад, Беларусия мераванд ва боз аз Беларусия сафар мекунанд ба Россия. яъне ки 50% ҳо 50% не. Ба ҳамин хотир ман ҳичи гуфта наметавонам оиди ҳамин чиз. Муборис Ҷумаев нависад: салом Сорбон, ман бо Узбекистон рӯзи 5 май билет дорам, метавонам биём? Албатта ки метавонӣ ба Узбекистон омада. Мусалмон ТВ нависад: ассалому алайкум, Аллоҳ аз нофармоияш ҳифзат кунад. Саволи маро ҷавоби хуб мешад. Зана ба 2 кӯдакаш гири чӣ хел бачаҳоша дар номи худат мекунӣ, яъне шаҳодатномаи таваллуд. фарзандҳои ӯ зана ба номи худат кардан, бародар дар иҷа розигии падари худшон лозим аст. Яъне ки фарзандҳо дар асл аз касе ки ҳастанд розигии ана ҳамон шахсият лозим аст барои ба номи ту гузаронидани 2 фарзанд. Камолов нависад: ассалому алайкум акай Сорбон, билети ҳарбиро қонунӣ харида мешавад? Агар шавад, чанд сум буданашро мегуфтед? Бисёр миннатдор мешидем. бале харида мешавад, вале то айни ҳол ҳукумат тасдиқ кардагӣ нест ки бояд чанд сомон пардохт кунӣ то аз хизмати ҳарбӣ озод шавӣ. Ҳусейн Расулов нависонда ки чандин маротиба савол пешниҳод мекунам ва ҷавоб наметӣ. Мақсади саволуш ҳамия ки мақсад вид на жительство дошта ва апаш метавона ки гражданствои Федератсияи Россияро дастрас куна ё ки не через посольство. Бародари азиз, дар ҳоле ки агар ту гражданствои Россияро ҳам дошта бошӣ, баъд аз ҳамин вид на жительство, мисол гражданстворо ки бигирӣ, ба воситаи як кас шаҳрвандии Россияро гирифтан танҳо муҳлатша камтар мекунад. Мисол мегирем, агар ман ҳозир бе ягон шинос, бе ягон кас худам барам ҳуҷҷатгузорӣ кунам, ариза пешниҳод кунам барои шаҳрвандии Россияро гирифтан, мумкин мисол меорем, мумкин 2 ё ки 3 сол вақт меравад. Ана дар ҳоле ки падар ё ки модар ё ки бародари шумо шаҳрвандии Россияро дорад, дар ин вақт мумкин 1 сол ё ки 6 моҳ ё ки 10 моҳ ҳамин қадар муҳлаташ кам мешавад. Тамом. Душа Мая нависад: ассалому алайкум бародар, ман бо шавҳарам дар Челябинск ҳастем. бе документ мехостем ба ватан баргардем, зурмо нарасида истай. Ягон бародаре ҳаст ки ба мо кор ёбад. Шавҳарам грузчи кор дора, 20 ҳазорӣ ҳам хурдану квартирада мерасад. Тамом илтимос кӯмак кунед. Бародарои азиз, агар ягонта ҷойи кор бидонен, инстаграми мада бинависонен, то ки ба инами апамона ва ба инами бародармона, яъне шавҳари ҳами апара ягон ҷойи кор дарёфт кунен, аз ҷойи кор таъмин шава, бениҳоят хуб мешавад. Агар ҳар касе ки ҷойи кор бидонад ва дар ягон ҷойи кор кунад, коргар дар кор бошад, дар инстаграми ман муроҷиат кунен ва ҳамин нафаре ки савола додагиай, шумо ҳам низ агар навораҳои моро тамошо кунен, интизор бошен. Агар ягон кор боша, мо дар навори оянда ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. Саидов нависад: акай набин дар Тоҷикистон дар граница ҷангай. Ҳамон одамое ки нашоти аблава гап мезананд, бугӯ хизмат кунанд. Армияи Тоҷикистона пир кунем. Ҳамон аблава тоғрияй мо дар вақташ, яъне бародармон дар вақташ хизмат кардагиай. Ба фикрам ман тарафдори ҳамин гапитиям. Бояд ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар як шахсияте ки синни солуш ба даъват кардан барои хизмати ҳарбӣ мераса, рафта хизмат кунад. Солиҳов нависад: бародаро через қирғиз нагирем билет. Бачаҳои мо омадан через Қирғизистон якум давид. Мурданак задияншон, сарушон синьяк шидагӣ омадан. Мо дина дар ҳамин бора видео кардем, хотиррасон кардем, вале ҳар касе ки ба куҷое мерава, хоҳиши ҳамон нафара, ҳеҷ кас ягон нафара ба ягон кор маҷбур карданам наметавонад. Тоҷикистони нависад: чӣ ба возврат намешидай пули билет? Авиакомпания уҳдадор аст ақаллан 70% пулро гардонад. махсус барои ана ҳамин ки тоҷикҳо бисёр ба Қирғизистон через Ош ё через Бишкек меоянд, дар ҳамин вазъият айни ҳол аму авиакомпания сума возврат намекунад, чунки дар иҷа авиакомпания гунаҳгор нестай, яъне ки ин ширкат отказ накардестай, отменид накардестай рейсоро, ба ҳамин хотир пула возврат намекунад. Фиёдор нависад: чӣ ба ҷавоб наметӣ, ака билет кай арзон мешавад? Раҳи поиз оли кушода нашида, билетиш чӣ қадар арзон шавад бародар? Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошен, дар комментария саволтонро пешниҳод кунем ва дар канали Юрист Тиҷой обуна шиданро фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.